салом алейкум дӯстони азиз. зиёд кӯшиш мекунам ки ҳамин дар бораи ширкати Faberlic умуман гап назанам. Дар видеоҳо ман намегӯм ширкати Faberlic, лекин коргарои ширкати Faberlic менависанд. бовар кунед, ман андак аҳамият наметам, не ки вақте одамои менависанд ки медонӣ ки ва ё коргаранд, кори сетивои маркетинга аллакай медонанд, не ки бо вуҷуди ҳамин хеле комментария менависанд, намешавад ки хаб када бести. мисол ин зана ка комментарияш дар рӯи экран ман тамошо мекунам, ман подачаи видеои ҳамира нағз мебинам, да чихел реклама мекунам продукцияша. Агар хато накунам, ҳамин тикток ҳамин зана ка тамошо мекунам, не ки нигоҳ кунед ки ин чӣ нависта модар. ман Faberlic дар кор мекунам 6 сол шуд. ягон кас оли маҷбур накарда заказ кунам ҳар моҳ. ман нагуфтам ки ягон кас шуморо маҷбур мекунад. бо таҳқир кардани дигар ширкатҳо пешравитон баракат надорад. дар куҷо ман таҳқир кардам ширкати Faberlic?